бале авози ман мефаҳмам ки бисёриҳо дар ин ҳолат хеле ҳайрон шидан, хеле чидан. Як чанд ҳолатҳои дигара мегум, то онҳози слишками баъд ҳайрон нашен, баъд ябора ҳайрон шин. Майли оптум. Ҳамада салом алейкум бародаро, хуш омадем ба канали Сим Шарипов. Бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. Имрӯз гап мезанем бародаро дар як мавзӯи хеле ҳам аҷоиб, яъне ки оё метона ҳаёт бесар боша, яъне ки ягон намуд асобина, яъне ки имрӯз гап мезанем дар бораи одамизод. Вообще одам метона ки бесар зиндагӣ кунад. Чӣ ки мо шумо медонем, бадани одама мозг идора мекунад ва мозг дар куҷо қарор дорад? Албатта ки дар сар. Сар набошад, тана чӣ хеле метавона зиндагӣ кунад. Но як чанд ҳолати бародарам хел рух дода дар ҷаҳон аз солҳои пеш то мисол имрӯзора ки шидаги ҳамин хел ҳолатое ки одам бесар зиндагӣ кардагиа. Ну аки зиндагиро зиндагӣ гуфта наметавонем, мақсад соли дароз зиндагӣ накарда, но короче ҳамаша бародаро дар видео мефаҳмем. Ва ссилкае ки дар комментария видео закрепит кардагиа бародаро, шумо метавонед ба ин ссилка гузашта регистратсия кунед ва дар бурди ҷанговар бозингаро сум кор кунед. Асобина бародаро фаромӯш накунед истифода бурдани промокода ки шумо ба ёрдами промокод метавонед ки бонус ба даст биёрен ва ин бонуса бозӣ кунед, бо сум кор кунед. Полни регистратсия мекунед, чанд суме ки гузаронден ҳамон қадар бо бонус мегирем то 6500 рубла. Як ҳолати хеле аҷоиб шидагиаи дар асрҳои миёна. Дар Бавария соли 1637 як ҳолати хеле ғайриёдӣ рух медад. Як одам бо номи Дискм Шаунберг, короче, ну хато накунам агар ҳамин хел, барое ки ну забоно дар мекунад нома ба забон оварданда. Яъне ки одам бародаро ҳукми қатл метан, одами гуноҳ кардагиро меоранд ба майдони шаҳрӣ, ӯ ба зону меиста, калаша хам мекунад, яъне ки тайёр мешавад барои то ки сари ӯро палач бубурад. Албатта баъдан чӣ рух метавад? Палач табарша мевардора, я удар мезана, сари гунаҳгор аз китфиш ҷудо мешавад. Ва чӣ хеле ки ҳама шумо метавонед аҷдад кунед баъди кор чӣ рух метавад? Албатта ки баъде ки тан аз бадан ҷудо шид, тамом одам бояд ки мақсад ҳамихе чӣ хеле буд, ҳамихе биғалтад, хун бирава, бумра. Не ки не бародаро, баъди кор рух додан, чӣ хеле ки гуфтем, гунаҳгор ба зону зада сараш хам буд, мехеза аз ҷош, як чанд метр, як чанд қадам медава, баъдан меғалта. ва одамое ки корро тамошо карда иста буданд, дар ӯ асро мақсади хечиз редка набуд сари одама аз тан ҷудо кардан, бисёр медиданд. Не ки ӯ надида буданд ки одам бихеза будава. Ва албатта ки ҳама дар атроф метарсанд ва во фикр мекунанд ки ҷин дар ҳамин вақт дар бадани ӯ даромадагиае. Яъне ки бале бародаро, дар ӯ вақте ки медисина пешрафтагӣ набуд, ҳамин чизеро ки мақсад фаҳмонда наметонистанд, логически фаҳмонда наметонистанд ё ки аз ҷиҳати медисинӣ, ва сразу ҳам хел принимат мекарданд ки да ӯ ё ҷин ворид шуда ё ки ягон чизи дигар. То шуд гуфтем ки медицински қати фаҳмонда наметонистанд, бале бародаро, ин ҳолат медицински қати фаҳмонда мешавад. Да-да, не удивляйтесь. Баъдан дар навор мефаҳмем ки чӣ гуна. Ва ин одамое ки мисол тарсидан аз ин хел ҳолат, албатта бадани ӯро мегиранд, месӯзонанд. ва ҳолати дигар бародаро дар аввали асри 19 дар Ҳиндустон рух метавад. Ва ин ҳолат бародаро дарҳол официална сабт карда, зарегистрироват карда мешавад ва ба архиви воении Британия фиристода мешавад. Яъне ки дар уҷа фаҳмонда шидагиаи ҳолати марги капитан Теодор Малвини дар вақти ҷанг бо ҳиндуо. Бале бародаро, шумо уже медонед аз кинои ҳиндуо ки чӣ хел ҷангҳои во страшния, мақсад любой кор метавона рух битавад. Мисол мешавад ки ба банан одама бикушанд, ё ки мисол мешавад ки мисол бикуши ҳиндира ва ӯ яке дар уҷа ба ёд меора, мисол арӯзша ё ки ягон кори дигара, ё ки ягон анора, ягон краска кӯзаи овай, ягон главни сирх бошад, чапа мешавад, уже дар даҳанаш расид, тамом ӯ мехезад. ҳамин хотир мақсад Что ты, черт побери, такое несешь? темаро дигар накунем. Яъне ки бародарои капитан дар ҷанги тан ба тан мембара дар вақте ки штурмоват мекард бо солдатҳои худаш Форт Амарора. Яъне ки ӯ ба корт кала як ҳиндира мезана, не ки бадани бесар ба замин намеғалта. Вақте ки дар дасташ оружия яроқаи винтовкае ва ҳамун винтовкаш мепарона офисери англичана. Гуфтам ай тема биромадем, ай тема набиромадем ку. Значит, бародаро, ин фантастикиҳои ҳиндист ки реально ай корҳои таърихшон дидам хеле мекардия, на? Но это не точно. Баъди ҳолат ин марди ҳиндус меғалта, мемра. Ки уже баъди ҳолат бародаро, уже сложно ки кинои ҳиндискиро слишком воимаи бад бигем. Ин кори ки ҳозир ман нақл кардам бародаро, ин реалния. Як ҳолати ғайриоддии дигар бародаро рух додагиаи соли 1946 дар Питерков бо як истиқоматкунандаи ҳамин ҷое ки ҷангал барои хоч, грибӣ короче мерава.
яъне ки вақте ки ӯ гриппи кофтестай хоч кофтестай ногаҳон як чизи таркандара меова аз замин ки дар вақти ҷанг мондагиае нотаркида ва ӯ чӣ кор мекунад любопитства мисол мегирад наздики чашмаш мекунад ва амро тамошо мекунад ки вообще чӣ черепахе қоқ шуди ну короче намедонам чӣ ба ӯ ҳамахе кор мекунад мумкин ки ай сабаби надонистан хай дар ҷанг иштирок кардагӣ набоша арҷорро дидагӣ набоша мисол ай куҷо медонад ки и маводи таркандае ва дар ҳамин ҳолат таркиш ба вуқӯъ меояд и бечораро саршатид мекунад. Не ки аҷоибии ҳолат дар ине ки и одам 200 метр бесар медава. Пиздец. Бо ай ҳамада чизи шамияи ғайриёдӣ буданаш шамияе ки дар боло як ҷӯбор 3 метра тахта мондагия тахтаи борикак 3 метр дига ба болоя медава мерава ки ман фикр мекунам бисёр одамо агар чашм дошта бошанд ба боло намегзаранд и писар мегзаранд баъди ҳолат бадан меафта ҳамеҷунба дига так ҷо буҷунба и қадаре ки Давид ягон грамм хун ба фикр дар баданаш намонд овози бале бародаро шумо мумкин бигем ки ай киҷо медонед шумо кор дар таърих чӣ хел сабт шид ки ӯ одам бечора мурдро ки нақл кард мара бародаро ҳеч кар нақл кардагӣ нестай дар таърихи кор чӣ хел сабт мешавад ки як чанд одам шоҳиди ҳамин кор мешаванд ва материали ҳамин таҳқиқота ба архиви МВД роҳӣ мекунанд яъне ки кор официал не бародаро аз ҳамаи гуфтаҳо маълум мешавад ки одам бесар метавонад зиндагӣ кунад албатта ки хай наметавонад ки биравад кор кунад зан бигирад мисол слишком бад рафтем хай короче бародаро фаҳмида мешавад ки одам какое-то время мисол кӯтоҳ муддат ҳам боша метавонад ки бесар ҳаракат кунад не ки гап дар ин ҷае ки чӣ бадана идора мекунад вақте ки сар аз ӯ ҷудо мешавад яъне ки мозг идора мекунад ку бадана яъне ки бародаро ин ҳолати медисина чӣ хел мефаҳмонад ки одам ду системаи идоракунии бадан дорад якумаш и мағзи сар ва нервные системаи бадани одамае бо ба ғайр аз ин ҳастай эндокринная система мегӯянд яъне ки ӯ узвҳои дарунии бадани одама бо ёрии гормоно идора мекунад яъне ки дуюм системае ки ба ёрии гормоно идора мекунанд ӯ тамоман автономна яъне ки ягон вобастагӣ аз системаи якум надорад аклеткаҳое бошад ва ба тамоми организм паҳн шудагиае боз мисол чандин ҳолатҳои дига ҳастай бародаро медисински мисол фаҳмондани шартам нестай яъне ки бародар дар ҳамин ҳолат вақте ки мозг кор намекунад эндокринная системаи организм кора ба худаш мегирад як чанд муддати кӯтоҳ барои чӣ хотир кори муддати кӯтоҳ давом мекунад ба хотири оне ки хун дар бадан дига намемонад ва дил аз кор мемонад сар биридагия ку ҳама рагои асосӣ дар ҳамин ҷае ва бародаро тасдиқи эндокринная системаи организм агар ҳолатҳои пешина набоша бо як чанд ҳолати дигарам ҳастай бале ишози пешаи ҳолатҳоро нақл кардан бале маиша мегӯм ки ман нагуфтаистам ки агар допустим гуфтем чӣ ба эндокринная системаи организм допустим организма бисёр ҳаракат кард наметавонад ки организм зинда бистад ба хотири оне ки хунуш меравад бози мумкин шумо агар бигӯем ки хунамо таъмин кунем ба бесар одам зиндагӣ карда метавонад не гуфтаистам ки як рефлекторна мисол организм меҷунба какое-то время тамом ин маънои ӯро надорад ки одам бесар зинда мемонад короче халастои ходе бале авози ман мефаҳмам ки бисёриҳо дар ин ҳолат хеле ҳайрон шидан хеле чидан як чанд ҳолатҳои дигарам мегӯм то онҳози слишкоми баъд ҳайрон нашен баъд ябора ҳайрон шид майли оптум соли 1934 дар яке аз беморхонаҳои Нью-Йорк як кӯдаки таваллуд мешавад ки тамоман мағзи сар надошт ва ӯ ба ҳамин хел ҳолаш 28 рӯз зиндагӣ мекунад ва рафтораш ягон грамм тағйир надошт аз рафторои мисол навзодои дигар ва раст ки рафторои ӯ аз дигаро тағйир надошт чӣ хелеро фаҳмиданд ки бемозгае саволи хеле хуб вақте ки ӯ ногаҳон якбора мембара албатта ки духтуро вскритӣ мекунанд ки бифаҳманд чӣ гапае дар ҳамин ҷа мефаҳманд ки бечора мағзи сар надошт ва марҳамат бародаро шумо рентген натамошо кунед агар мисол ягон докторам боша марҳамат соли 1931 дар як клиникаи Париж як кӯдаки 15 солара бо муроҷиати дарди сахти сар 2 ҳафта аз байн мегзара кӯдак аз дунё мегзара ва пеш аз мурданаш кӯдак мисол ба девона монанд набуд ё ки рафтори безеб намекард адекватни одам буд албатта баъди мурданаш духтуро вскрития мегзаронанд ва дар мозгаш яъне ки вақте ки мебинанд дар мозгаш дар мағзи сараш як опухли калони безеб дарёфт мекунанд яъне ки опухл полностью ҳама тканои мағзи сара ҷафида гирифтагӣ буд яъне ки чӣ маъне дорад ин маънои ҳамонро дорад ки як чанд муддати дароз ин кӯдаки 15 сола бе мағзи сар зиндагӣ кардагие ва иша марҳамат бародаро рентген бале бародаро ҳозир бисёри шумо
шокӣ шидем, не ки гап дар in ҷае ки мо бояд як чиз дигарро фаромӯш накунем ки ҳаст медисина ҳаст дигар чизш ҳамин ҷада Аллоҳ бузургиш дар ҳамие ки ҳамин қадар мисол одамо мезанад, ҳамин қадар медисина, ҳамин қадар наука пеш меравад, бо як коре мекунад ки бо илми дунявӣ бо даст мевардорад. ҳамада хайр бародаро, то видеоҳои оянда.